Братан, iPhone 6. iPhone 6 ака 64 850 сум, iPhone 7 1200 сум. Най зарчи, най чи телефонаш? Не, A8 ака. 1200 сум ака. Бародари, дар шаҳри Бухтар мешавем, дар телефонбозори кӯчаи Баҳур, бачаҳо, любой модели телефон ҳаста, лайкҳоро бизанем, бачаҳо, видеои нав нав мекунем, шумо намия, бачаҳо. Шаҳри Бухтар, телефонбозори кӯчаи Баҳур. Гап за, брачка, чӣ гуфтӣ? Чандаи ҳафта ё ҳашта? Не, бачаҳо, кадомиш, акаҷон? Инаи? iPhone 7 ака. iPhone 7 ака. Чӣ модел курти, ака? Ҳашт ака, пагани пага ига мешавад. Биё, ака, 1800 сом бира, нав пачка ака. Коробкаш қатӣ. Ина, бачаҳо, Samsung Galaxy S21 Plus дорем, iPhone 11 дорем, A32 дорем, S21 дорем, A52 дорем. Пагани пага дига мешавад, ака. Сасаниш зур, ака. Ина, бачаҳо, ҳамаи модели телефон ҳаста, лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунем, шумо дамия. Шумо телефон биёрем, болои штумтен алиш ҳама метунем метунтона.